салому алайкум бародаро. Программаи Wi-Fi вардонро аз Play Market скачат карда ба ӯ дохил мешавем ва страницаро абнавид карда ба ягон Wi-Fi дохил мешавем. дар ин ҷо подключидро зер мекунем. ходи с помощью VPN подбор пин перебирovat бисёр ва интизор мешавем. бародарое ки дар канали мо обуна нашуданд, обуна шавед ҳатман ва лайк монед. ана бародаро, шумо худатон дидед ки подключид чид, Wi-Fi ба мо подключид чид. шумо метавонед дар ҳар куҷо Wi-Fi-ҳоро шиканед. дар паноҳи худо дар канал обуна шавед ва лайкро зер кунед.